از گذشته تا به امروز کتاب برای انسان یک مخزن بی‌بهای عقل و خرد است. هر یک خلق و ملت محض توسط کتاب تمام میراث گرانبهای خود را در طول عصرها آموخته است. تاریخ پیدایش کتاب به پیدایش خط و زبان منسوب است. بعد ظهور خط آدمان قدیم امکان پیدا کردند که در روی سنگ، چوب، صفال، برگ درختان، استخوان‌ها، پوست حیوانات نقش آفرند و نویسند. با مرور زمان در نتیجه اختراع کاغذ نظام نوی کتابداری جاری گردید. در اروپا نیز کتاب چاپکنی از ورق‌های یک لوح بعد به پوست و نهایت به کاغذ گذشت. همچنین خلق تاجیک نیز از شماره آن خلق‌هایی است که به کتاب و کتابداری احترام و اعتقاد خاص دارند. خوشبختانه صنعت کتابداری و سخنسازی امروز در کشور عزیز ما موقع مخصوصی را دارا می باشد. بهترین یاری وفادار کتاب است. کتاب یاری بی زحمت و آزار. کتاب است. کتاب. کتابخانه مرکزی شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی یکی از اولین مؤسسه های معرفتی و کهن‌ترین کتابخانه در شهر دوشنبه به حساب می رود. کتابخانه مرکزی شهری به نام استاد ابوالقاسم لاهوتی از سال 1933 فعالیت دارد. در کتابخانه زیاده از 11 شعبه 4 تالار و اینچنین 11 کتابخانه شعبه ها که 4 تاشان کتابخانه های بچگانه می باشند فعالیت دارد. این کتابخانه شعبه های ما در گرد و اطراف ناحیه های شهر دوشنبه قرار دارند و خوشبختانه بعد سالهای زیاده در دوران استقلال و مخصوصا با تشبث رئیس شهر محترم رستم امامعلی 3 کتابخانه شعبه‌مان از تعمیر اساسی برآمدند که 2 تاشون کتابخانه شعبه های بچگانه می باشند. کتابخانه خودی مرکزی شهری باشد نیز هر سال قسم تعمیر کرده می شود و اینچنین واردات ادبیات نو، کتاب‌های نو و کتابخانه خیلی زیاد شده ایستاده است و در دوران استقلالیت اینچنین ما با اون صاحب گشتیم که 1 تالار نوی شعبه الکترونی تشکیل داده ایم که در آن زیاده از 30 کامپیوتر و این کامپیوترهای ما با شبکه بین المللی اینترنت پیوست هستند. شوق خوانندگان چگونه است؟ شوق خوانندگان اگر ما با سالهای پیشتر مقایسه کنیم البته بعد از اعلان نمودن آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است با پیشنهاد جناب عالی محترم پرزیدنت کشورمان امامعلی رحمان خوانندگان نورسان و جوانان خیلی هم بسیارتر شده است و یا خوانندگان میخواهند که با بسیارتر آیید تاریخ خلق تاجیک عموما درباره ادبیات معاصر ادبیات کلاسیک همون بسیارتر دانند و ما خرسند از آنیم که با مکتب‌های میانه‌ای که در گرد اطراف کتابخانه همان جایگیره بسیار همکاری زیچ داریم و قریب که در 1 هفته 2 مراتبه ما یک چاره‌بینی دایر به یگان حیات و فعالیت نویسنده یا دایر به کشور عزیزمان تاجیکستان برگزار می‌نماییم. ما هر روز با خوانندگان روبرو میشیم و سهم جناب عالی در برگزاری نمودن این آزمونه که با یک بار دیگر نه اینکه فقط به سن و سال میانه بلکه به جوانان و نورسان هم یک تکانی شد که با از دیگر دویم باره ما به کتاب رو بیاریم و البته خیلی هم خوشنود از این هستیم که با یک بار دیگر ملت تاجیک از قدیم الایام کتابخوان، کتابدار، دانشمند بود. نخستین کتابخانه قرائتخانه در شهر دوشنبه اول سال 1925 افتتاح شد.
дар заминаи он 13 декабри соли 1925 китобхонаи шаҳрии шаҳри Душанбе таъсис ёфт. 1 январи соли 1933 дар заминаи китобхонаи шаҳрӣ китобхонаи ҷумҳуриявӣ таъсис ёфт ки он соли 1934 номи Абулқосим Фирдавсиро гирифт. Шаҳри Душанбе бе китобхона монд. шӯрои шаҳрӣ барои китобхона як хонаеро ҷудо кард. китобхона расман 1 августи соли 1933 дар кӯчаи Камсамол 24 ифтитоҳ ёфт. дар рӯзҳои аввали кор ба хазинаи китобхона аз китобхонаи ҷумҳуриявӣ 7000 адад асосан китобча ва рисолаҳоро ҷудо карданд. соли 1934 китобхона аз шаҳрҳои Тошканду Самарқанд китобҳои зиёде харидорӣ намуд ва теъдоди китобҳои китобхона ба 16000 нусха, шумораи хонандагони доимии он бошад ба 601 нафар расид ки 255 нафарашон мактаббачагон буданд. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ самти фаъолияти китобхона тағйир ёфт. кормандони китобхона ташвиқу тарғиби адабиёти ҳарбиро беҳтар ба роҳ андохта ба аҳолӣ ёрии ҳамаҷониба мерасониданд. китобдорон акнун бештар ба тарғиби аёнӣ, намоишҳои мавзӯӣ, лексияву суҳбатҳо, хонишҳои адабӣ ва намоиши китобҳо аҳамият медоданд. бо вуҷуди мушкилоти давраи ҷанг хазинаи китобхона ба нашрияҳои тозанашр пур гардид. солҳои 1942-1944 ҳар рӯз аз хидмати китобхона то 400 нафар хонанда истифода мебурданд. дар давоми ҷанги бузурги ватанӣ зиёда аз 25000 китоб дар хидмати маҷрӯҳон гузошта шуд. солҳои баъди ҷангӣ кормандони муассиса фаъолияташонро дар шароити нав ба роҳ монда баҳри хизматрасонии маданӣ ба аҳолӣ саъю талош намуданд. соли 1948 китобхона 15 сола шуд. ҳамон сол дар китобхона 150,000 нусха китоб нигоҳ дошта мешуд ва ҳама рӯза ба 200 то 400 хонанда хизмат мерасонд. дар давоми 40 сол китобхона дар биноҳои кӯҳнаву фарсуда ҷойгир буд. соли 1973 ба бинои нав воқеъ дар хиёбони Неъматқарабоев 50 кӯчид. бинои сеошёна бо утоқҳои барҳавову корӣ ва толори васеъи хониш ба китобдорон имкон медиҳад ки ба хонандагон хидматрасониро ҳаматарафа беҳтар намояд. муассисаи давлатии китобхонаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ як муассисаи фарҳангӣ буда барои сокинон ва меҳмонони пойтахт пайваста хизмат мерасонад. аслан китобхона даргоҳи муқаддас аст, даргоҳи илм аст, даргоҳи маърифат аст. шахсе ки дар зиндагӣ ба китоб рӯ меорад, албатта дар ҳама самтҳои ҳаёти имрӯза ба муваффақият ноил мегардад. муассисаи мо дар тӯли 5 соли охир, дар тӯли фаъолияташ ба як қатор бурдбориҳо ноил гардид. масалан, аз замони собиқ шӯравӣ агар фонди китобхонаи моро бештар асарҳо бо забони русӣ ташкил медод, имрӯз бо саъю талош ва дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мо марҳила ба марҳила адабиётҳои русиро бо адабиётҳои тоҷикӣ иваз карда истодаем. зеро хонандаи мо аз ҳамаи қишрҳои ҷомеа ҳаст. хонандае ҳаст ки бештар мехоҳад аз адабиётҳои бо забони тоҷикӣ истифода барад, бо забони русӣ, умуман бо дигар забонҳо мо барои хонандаи хеш хизмат мерасонем. бинои муассисаро ҳарчанд ки муассисаи мо аз соли 1973 дар инҷо фаъолият мекунад ҳамчун китобхона, мо қисман китобхонаи шӯбаҳое ки дар 4 ноҳияи пойтахт барои хонандаи хеш хизмат мерасонанд аз таъмири асосӣ баровардем. ва тибқи нақша бояд ки дар соли 2023 китобхонаи мо пурра аз нав таҷдид гардад. аз ошонаи поём то боло пурра намуди биноро шаҳрсоз таҳия кард
ما دیدیم بسیار نمودی زیبا هست. اگر این تعمیر اجرا گردد باور دارم که خواننده ما، کارمندان ما و عموما مهمانانی که به این درگاه برای مطالعه علم و معرفت می‌بیایند البته یک تحفه ارزنده است. من باوری دارم که حتما این جمعه عمل می‌پوشد. کتابخانه ما که کتابخانه یکی از کتابخانه‌های زمانوی در شرایط امروزه برای خواننده خویش خدمت می‌رساند که هم ادبیات‌ها است با شکل الکترونی. ما کتابخانه شعبه الکترونی داریم که همه ادبیات‌هایی که امروز خواننده ما درخواست می‌کنند اگر نسخه اصلی کتاب نباشد ما حتما از نسخه الکترونی آن خواننده خود را قانع می‌سازیم. و من می‌توانم اگر مقایسه کنم با سال‌های قبلی پیشروی‌ها خیلی بسیار است. زیرا پیشتر اگر که خواننده به کتابخانه ما تشریف می آورد و اون خدمت رسانی ها بودند، ولی چقدر که امروز خود شما شاهد گشتید، ما و شما با هم دیدیم تالارها زیبا، همه کتاب هایی که برای خواننده که درخواست میکند کتاب ها آماده خدمت هم به خواننده. ما ملت تمدن آفر، ملت فرهنگی، ملت صاحب دیوان، صاحب کتاب بودیم و میفخریم از چنین راهبر، از چنین سرور خویش که برای ما چنین شرایط های زمانوی را مهیا کرده. نمایش‌های کتاب، شب‌های ادبی، کنفرانس‌ها و صحبت‌های خوانندگان، واخوری‌ها با آدمان شهرتمند، ادیبان و فرهنگیان و دیگر چاره‌بینی‌ها را در سطح بلند گذراندند. سال 1975 نظام متمرکزانیده کتابخانه‌های عاموی شهر دوشنبه تأسیس یافت که 33 کتابخانه را متحد نمود که از آن 5 عددشان در خدمت بچه‌ها قرار داشتند. این روند امکانیت داد که کتابخانه فعالیتش را تقویت بخشد و در راه تطبیق برنامه‌های فرهنگی کشور و معرفت‌ناکی اهالی تدبیر اندیشد. در سالهای بعدی کارمندان مؤسسه منتظم به پرگردانیدن خزینه کتابخانه بهتر نمودن سطح خدمت رسانی کوشش می‌کردند. کتاب منبع علم و دانش، سرچشمه دریای عقل، مخزن فرهنگ ملی، پایه تمدن جهان متمدن، خاصه آینه حیات و کلید در گنج سخنها است. آثار کلاسیکان نیز توسط کتاب تا زمان ما احیا گردیده عالم تفکر مردم را مثل صبح روشن می نماید. اگر دقیق تر اندیشه رانیم، کتاب رفیق جانی انسان است. در لحظه های وزنینی بخصوص تنهایی کتاب رهکشای دل انسان است. وظیفه ما کارمندان کتابخانه خدمت نمودن و خلق ملت در این کتابخانه است و کتاب این سرچشمه بهترین کتاب یک بهترین گنجینه برای انسان است. هر انسانی که کتاب را دوست می دارد، مادر را دوست می دارد، وطن را دوست می دارد. ما شکرانه از اون می کنیم که در یک دوره آزاد، در یک دوره بهترین که سپارش مخصوص که در همه کتاب اداره و مؤسسه های کشور باید که کتابخانه ها گشوده شوند. گفته می توانم که این یک سری وقتی یک مسئله بود که همه نوابسته به سن و سال، حتی از کودک 7 ساله تا پیر 70 ساله که خواهش کتابخوانی داشت و مهر کتابخوانی در دلش بود، در این آزمون اشتراک کردند. این بهترین یک اقدام پیش گرفته جناب عالی بود. حتی ما کتابداران در تعطیل تابستانه که در پیش است، حتی در مکتب ها مخصوص تعطیل می شود، ما در آنجا واخری با شاعران نویسندگان، با اشتراک کنندگان در نقشه کاری کتابخانه داریم که در آینده ما باید که همیشه در خدمت خلق و وطن و ترغیب و تشویق کتاب و کتابخوانی باشه. این از وظیفه جانی ما کتابداران کتابخانه.
воқеан дар ягон давру замон бекитоб ғизои маънавии зиндагии рангинро наметавон тасаввур намуд. хонаи бекитоб рӯзи беофтоб аст. хушбахтона ин анъанаи неки гузаштагон, яъне санъати китобдориву сухансозӣ имрӯз дар тоҷикистони соҳибистиқлоли мо мавқеи шоиста дорад. ҳар рӯз аз тариқи нашриётҳои давлативу хусусӣ садҳо китоб ба нашр расида, ҳамчунин неъмати бузург ба хони маънавии мардум гузошта мешаванд. китоб ганҷинаи тафаккурҳост, маҳзани умеду орзуҳо, раҳнамо ба олами дониш аст. беҳуда нест ки пешвои миллат гуфтанд китоб калиди дониш ва воситаи асосии саводнокшавии инсон аст. оре, китоб чароғи дили инсон аст. шахсе ки китобро мутолиа мекунад ҳеҷ вақт дар торикиву ҷаҳолати танги зиндагӣ ноумед намешавад, чунки маҳз панду андарсҳои китоб раҳнамои ӯ дар зиндагӣ мегардад. бо гӯшу забон чӣ хуш буд фаҳми китоб, зин хомӯшӣ гӯё китоб аст. китоб ҳамасола пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёмҳояшон таъкид менамоянд ки ҷавонони имрӯза бояд ҳамқадами замона бошанд, ба мутолиаи китоб машғул шаванд, чунки ояндаи давлату миллат дар дасти ҷавонон аст. шуъбаи электронии китобхонаи мазкур муддати 4 сол мешавад ки бо зиёда аз 100 000 адаbiёти электроние ки дар ихтиёри худ дорад дар хидмати хонандаи пойтахт мебошад ва ҳамзамон аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ низ омада аз ин ҷо истифода мекунанд. дар ин ҷо тавре ки мебинед дар ин толори барҳаво корҳои дипломӣ, корҳои курсӣ, корҳои илмии худро ин ҷо анҷом медиҳанд ки имрӯз таваҷҷӯҳи ҷавонон, таваҷҷӯҳи мардум ба сомонаҳои иҷтимоӣ бештар асту рӯз ба рӯз доранд ба он мардум зиёд пайваст мешаванд ва ба ҳамин хотир мо як иқдоме гирифтем. тӯли 3 сол мешавад ки шуъбаи мазкур бо номи шуъбаи электронии китобхонаи лоҳутӣ ҳам дар шабакаи машҳури телеграм ва ҳам дар фейсбук ва ҳам дар ютуб ва ҳам дар ватсап пайваст аст ва аз ин ҷо адабиётҳои электронӣ ба мардум ирсол мекунанд ба тамоми ҷаҳон. ин дар ин ягон ҷои муҳобот нест. аз тамоми ҷаҳон форзабонон, тоҷикзабонон ба мо муроҷиат мекунанд ки асарҳои ин ё он адибу ё ин ё он олимро ба мо ирсол намоед ва мо аз тариқи фейсбук, телеграм ки ғунҷоиши бисёр васеъ дорад ирсол мекунем. хонандагони маҷозии мо бемуҳобат метавон гуфт ки имрӯз ин шабу рӯзҳо хело ва хело зиёд ҳастанд. хонандагони воқеӣ камтар ҳастанд назар ба хонандагони маҷозӣ. ҳар нафаре ки сомонаҳои иҷтимоиро истифода мебарад ва дар он ҷо мо бо номи шуъбаи электронии китобхонаи лоҳутӣ муддати 3 сол аст ки чарх мезанем ва дар он ҷо фарзанд мехоҳад ки забони адабии ҳозираи тоҷик ба ман лозим аст. дар ҳамон ҷо менависад, ҳамо мебинем, дар шарҳи ҳамонро мегузорем, pdf-ашро ва ё вордашро мегузорем, ӯ аз он ҷо боргирӣ мекунад ва аз сабаби оне ки ташрифоварии хонанда мисол дар дилхоҳ китобхона бепарда бигӯем агар вай аст камшумор ки аст, намедонам аз кадом сабаб, ва ҳамин хотир мо ният гирифтем ки ба сомонаҳои иҷтимоӣ гузарем, аз тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ мо ба назди хонанда равем маҷозан ва дар ин кор мо муваффақ шудем. дар солҳои соҳибистиқлолии тоҷикистон бо дастгирию маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва кӯшиши кормандони муассиса вазъи китобхона тадриҷан беҳтар ва хазинаи он пур гардид. танҳо дар нимсолаи аввали соли 2014 ба хазинаи китобхона 1613 китоби нав ворид шуд. ҳоло дар китобхона беш аз 500 000 адад китоб нигоҳ дошта мешавад. шумораи хонандагону меҳмонони китобхона низ сол то сол меафзояд. имрӯз
рӯзҳо дар китобхона шуъбаҳои зерин фаъолият доранд: шуъбаи китобдиҳӣ, шуъбаи пуркунии хазина ва ба қайдгирии китобҳо, шуъбаи санъат, захираҳои фонди китоб, шуъбаи илмию методӣ, шуъбаи ахбордиҳӣ ва библиография, шуъбаи наврасон ва ҷавонон, шуъбаи адабиёти кӯдакона, шуъбаи адабиёти форсӣ ва дастхатҳо ва шуъбаи электронӣ. китобхона дорои толори хониши умумӣ буда, дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе 12 филиали китобхона амал мекунад. ҳамасола мунтазам ва ба муносибати ҷашнҳои миллӣ, чорабиниҳои муҳими давлатӣ, санаҳои муҳими таърихиву фарҳангӣ, ҷашнҳои солгарди адибон ва абармардони миллати тоҷик, намоишҳои китоб, маҳфилҳои адабӣ, конференсияи хонандагон, суҳбатҳо, вохӯриҳо баргузор мегарданд. бояд гуфт ки пешвои миллат барои наврасону ҷавонон муассисаҳои зиёде бунёд намуданд, ки яке аз онҳо китобхонаи миллӣ мебошад, ки соли 2011 кушода шудааст. ҳамарӯза ҷавонону наврасон ба ин муассиса ба хондани китоб машғул мешаванд ва эълон гардидани озмуни умумуҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ яке аз ташаббусҳои беназири пешвои миллат аст, ки имрӯз китобхонаҳоро пур аз хонандагону муштоқони китоб гардонидааст. китоб ин як мӯъҷизаи аз ҳама қимат аст, чунки мо бе китоб ҳеҷ пеш намеравем. ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки иқдоми пешгирифтаи президенти мо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ин барои хонандагони мо такони ҷиддӣ бахшид. чун хонандагони мо бисёр шуданд. агар фарз кунем солҳои пешин камтар бошанд, ҳозир бисёртар шудагӣ, бисёртар мехоҳанд онҳо донистан, фаҳмидан дар бораи ҳар як мавзӯе, ки дар ҳамун ё соҳавӣ бошад ё бадеӣ бошад, омада ҳамин аз чӯбаи мо пурсон мешаванд. мо ҳамин кӯшиш мекунем, ки дархости онҳоро иҷро кунем. мана фонди китобии мо шӯъбаи бачагона 11249 адад нусха китобро ташкил медиҳад. ба забони тоҷикӣ 3000, дигараш ба забони русӣ мебошад. мо китобдорон кӯшиш менамоем, ки дар вақташ ба хонанда чӣ хеле ки дархост дошта бошанд иҷро кунем, онҳоро ҷалб кунем, тарғиби китобро пеш барем, бо гузарондани маҳфилҳо, конферансҳо, субҳи адабӣ, китобҳои нав аз пештара зиёдтар мебошад. асосан ба забони тоҷикӣ шӯъбаи мо, ки шӯъбаи бачагона мебошад, бисёртар мо китобҳои бачагона ва дархост менамоем, ба мо дастрас мекунем. мо бошем пешкаши хонанда менамоем. боз барои тарғиби адабиётҳо мо ба 4 ноҳияи шаҳрамон алоқаи зич дорем. бо мактаб, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаҳои томактабӣ, кадом китобе ки онҳо ба мо дархост диҳанд, мо мебарем, онҳо мехонанд. ҳамин хел бо хонандаҳо кор мекунем. дар таътили тобистона бошад, мо бо лагерҳои назди мактабӣ берун аз шаҳрӣ хонандагонро ҷалб мекунем. кормандони мо рафта ба онҳо ёрии худро мерасонанд. бояд шукрона кард, ки дар айёми сулҳу осоиштагӣ зиндагӣ дорем ва тамоми шароитҳои муносиби илмомӯзӣ муҳайё буда барои илму маърифат омӯхтани насли ҷавон саҳмгузор бошем. пас китоб сармояи ақлу хирад, сарвати бебаҳо, кони ганҷу маърифат ва маҷмӯи ахлоқи накуст, ки инсонро ба роҳи ростиву росткорӣ, хирадмандиву мардонагӣ ва матонату бузургӣ раҳнамо месозад ва беҳуда нест. аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст.